Респро ралик могӯё сария дастархон дазод рӯзи тем аз инҷом 6 феврал аи якчанд мисра бахшида ба тай брати ман зинда боши аз инҷом Азия Рекорд. Дишамай шатки вашава маша чайма дига намекнам умед ки мешаё чай ба чайма ма меканам айта мерам ай барадерам боша мард мардиша мекна рӯпаруш зверам боша ма қапидим гордост дар рафтана да бес нагуфтам рашк мекунам гарчи рашк зиёд шидест нагуфтам ҳамдардим нашиди ай ғамат раҳоӣ ба ҷинг буд чӣ бо ошиқ шидам беошиқӣ ҳаётам тинҷ буд занг бизан чорди партоя надонӣ ки ки ҷодай искаа ки дарди мара чӣ хепр азобай бошав пайдо шава телкана бихира қасама ки хонаи холам да будам надидам ягон пацана чӣ хеохи дидаянат э ҳаром дидаянат мошини ким ки да будай ким ки ҷо бурдаянат ты китобера хондестай ман навистам у китоба дурӯғгӯӣ ва кидата шайтониёи ҳаёта ҳамдарди маъзимай ӯ додармай қатимай ғариба ай пашти ишқ надид ҳаёти ширина ӯзод рӯзша имрӯз ба ғами дар мегзаронаш ғами ишқи ҳароми ты хандида намемонаш ҳамдарди маъзимай ӯ додармай қатимай ғариба ай пашти ишқ надид ҳаёти ширина ӯзод рӯзша имрӯз ба ғами дар мегзаронаш ғами ишқи ҳароми ты хандида намемонаш шаб болои диван наушнико да гӯшам репи тоҷики гӯш карда да ёд мезана рӯсум номусум намемона ки як бор занг занамш торти зод рӯз мучида ханда намондак да лавш оҳ додари бечорамиш начиво берамай ки фарқ надорад ки ты любой хе мешканад ай ҳама ҷидод мекна ай хона бехонат мекна ишқ вирусай да дил медроя девонат мекна хиёлаки ма репера марус бозам надидам ишқа мара ҳами ишқ репер карда ки рамазона киштагралик пайдо шидо таши дил чанқа бисёр шид раҳои ай ғами ишқ ба муҳаббати мухлисо шид дастгири ман шид касе ё дастгири клани ма ҳурмат ки ёрдам додестен то охир да плани ма ма китоби дарда эҷод кардан шаккадам орзуша не ки муаллифш маям мешканам дард аз зонуша ҳамдарди маъзимай ӯ додармай қатимай ғариба ай пашти ишқ надид ҳаёти ширина ӯзод рӯзша имрӯз ба ғами дар мегзаронаш ғами ишқи ҳароми ты хандида намемонаш ҳамдарди маъзимай ӯ додармай қатимай ғариба ай пашти ишқ надид ҳаёти ширина ӯзод рӯзша имрӯз ба ғами дар мегзаронаш ғами ишқи ҳароми ты хандида намемонаш Азия Рекорд.